арчаҳои ороста, бобои барфӣ, дуконҳои муҷаллоб бо чароғакҳо ва роҳгузарони туҳфа ба даст симои чанд рӯзи пеш аз таҷлили соли нави мелодӣ дар Душанбе, пойтахти Тоҷикистон аст. Симое ки аз солҳои гузашта тақрибан фарқ надорад, вале сокиноне ҳастанд ки барои онҳо фарорасии соли нави мелодӣ мисли гузаштаҳо иди хотирмон аст. خیلی که پیش جشن می‌گیرن هم که جشن می‌گیریم خاطر گذرکو و یا خانواده خاطر هر کسی جشن می‌گیره با فکر من بد نیست که بهترینه یا праздника. онҳое ки соли нави мелодиро ҳамчун ид таҷлил мекунанд мегӯянд ки онро ҳам дар коргоҳ ва ҳам дар доираи хонавода бо оростани дастархони идона ҷашн мегиранд. Ако ҷашни соли нави хеле соли нави мелодӣ ҳам дар гирди ҳамаи мо коркунои фарҳанг ҷамъ мегардем. Аз бобои мусиқӣ қатъи ҳофизӣ гирди арча баъд шомадгӯӣ мекунем у дар хона хеле ки дар ҳамаи шаҳр ҷашн мегиранд ёлкаҳакҳои ҳамин чӣ мешинонем набераҳо навасаҳо қатъи дар гирди ҳамино гирди ёлка азбаи ки мо музикант ҳастем музика мезанем у набераҳо бачаҳо ҳофизӣ мекунанд гирди арча ва ҳамаи хурсандию хушҳолӣ истиқболиш мегирем. дар хона ҷашни солинавӣ ҷашни айдари мо ки эстер калон шудагем дар давраи эстер як ҷашни солинавӣ мегирем ки ҳамаи байни оила як ош мекунем як дастархон мемонем як торт меорем ҳамин ҷамъияти хонавода ҷамъ мешему соли нав муборак мегӯем. яке аз фарҳангҳои таҷлили соли нави мелодӣ тақдими тӯҳфаҳо ба якдигар аст ки дар миёни сокинони Тоҷикистон низ ҳифз шудааст. Накрываем стол, сидим все вместе, празднуем. маъмулан дастархон меороем, якҷоя нишаста ҷашн мегирем, баъзан бо ҳам ба тамошо мебароем. Албатта бетӯҳфа намешавад. Да, дарим подарки. дар ин миён онҳое низ ҳастанд ки нисбат ба таҷлили соли нави мелодӣ назари дигар доранд. پیش جشن میگیرم واسه چیکار نمیکنه دیگه ما نه جشن نمیگیرم آخه وجه دیگه پیش بود دیگه ما وجه با عقلش میفهمم دیگه جشن ما نمیگیرن دیگه سببش چیه نمیگیرن هوا جاکی چه خدا که در اسلامی میگن درست نیست میگن گو برام قن میگیرن. ҷашн гирифтани иди соли нави мелодӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон ҳамеша мавзӯи баҳс аст. ҷонибдорон онро як ҷашни барои оғози солшумории мелодӣ ва як баҳонаи барои хурсандӣ медонанд. аммо мухолифонаш мегӯянд он як иди мазҳабӣ ва барои мусулмонон бегона аст. дар гузашта мавридҳои оташ задани арчаи соли навӣ ва куштори як бобои барфӣ низ сабт шудааст.